Марамат, Мерседес Е класс, бародарҷонон, кузовои 212 вагон, солаш 2015, объёми мотораш се. Озам аҷо шах шуба навор мегирам, тамошо кунем, корейский вариант. Ина. Дискор шабне чӣ хушбӯй бада. Хоб, бесключевой дора. Тонировкаи заводской. Мебельный буда салон, кожаный салон, сидельный лифт. Хоб, автомат. 236 ҳазор пробег дора гаштагиш. Хоб, люкам дора. Автопилот, ҳама навош қоидавӣ кор мекунад, бекамбудӣ мошинча. Баро шабне чӣ хел маҳкам меша. Ин агаи тарафам бинед. Хоб, задни камерам дошта, парктроникҳои хафош, чор гӯштела. Чанд така нархаш? Хоб, 230 ҳазор. Номеро акара мемонам, касои да маъқул мешавад, занг мезанем, маълумоти бештара барои шумо метам. Хоб, 904 44 57 75. Номерои тарафам наш. Объём 1.8. Хоб, уҷа утилизатсия дора. Бензини холӣ. Мошинча неки тоза ки чорта балон ина, ина наружни ҳам кор надора. Ина салонаш. Хоб, кожни салона. И бародар мега ки винко чам бизананд, мисол дар амо Америка мисол худаш кожни аст, камен кож. Монитори вай Android задаги, задни камера, мультирул, кондиционер ҳамаш қоидавӣ кор мекунад. Ин хабар бибинед салонша. 171 ҳазор ва фирм пробегаш. Хоб, инҷа бо винко чам аст, агар бо фуратон барои вай кардам. Хоб, губка кавияи мошин дарушам вазини хушрӯ. Губка кага. Салом алейкум. Ин агар хафон бинем мошин. Нархиш 127 ҳазор сомонӣ, ай харидори конкрет набоша, муомилаи назм мешава, бародарҷонон. Ха, ки бародар соҳибаш ҳам ха гуфтеса. Соҳибаш ҳам ха гуфтеса. Хоб, 918 14 06 08. То гиза губкават кагия мошинча хеле хушрӯ, бе камбудия. Марамат, ина Toyota Fielder, бародарҷонон, солаш 2014, гибрид чай. Ё ози гарани химона бисёр шидагиян. Иш беҳуҷҷат е, бародарҷонон, иш ҳуҷҷат дора. Хоб, тамошо кунед, ози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам, чор балони нав. Ана салон сиё. Дастош никелия. Хоб, мониторушам родной, коробка автомат, мультирулдор, ҷош кармона ки ламинат загевад фирм. Кожный салон. Кондиционер ҳама навод қоидавӣ кор мекунад. Гибрид ай. Расход чон 5-6 литр расход дорад. Ага, пешам инаш. Инҷа ваша бесключавуша. Ага, и тараф ҳаминаш, бародарҷонон. 110 ҳазор сомонӣ, бародарҷонон, нархаш. Номери ака 918 14 06 08. Марамат, ина як тайга Toyota Fielder, ишам солаш 2014, бародарҷонон, и ҳуҷҷат, утилизатсия ҳамаи чиз дора. 120 ҳазор сомонӣ. Салонаш маҳкам чӣ хеле. Ян айнан ҳам хеле комплектатсия. Хоб, дарои электро, кожаный салон. Ина хеле даста паста задагӣ. Ин агар қафон бинеш. Ҳамқай ки инайра бинем. Вай, чӣ мегӯянд? На хеле чиё надора, иш дора. Хиб покиза бигирем тайёр ай. 120 ака. 918 14 06 08 номери соҳиби мошина бародарҷоно. Кадомеш ки маъқул мешавад, метавонед занг бизанед, якабо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Хай бо нақдои дем састаин мошинаро. Гуфтум ҳамаш. Марҳамат бародарҷон, Toyota RAV4 солаш 2016 солай. Вагон объёми 2.4 гибридай, ба пушти расходи кам. Европа 5 та камера, задний, передний, на боковой ҳамаш камера дора. Светшам свети необычный свет, сияҳ нест, хеле хеле тёмно-синий бигем, да, хеле торикака. Свети зури зурат. Ина салонаш. Сидельнико лифт, кожа байниш, покиза кожа будааст. Салонаш покиза кожа. Дарои электро, монитор, ҳамаш қоидавӣ. Хоб, ин агар ин тарафам бинеш бародарҷоно. Ин агар ин тараф бине. Хоб, нархи чанд та буда ками? 235 ҳазор. Дар бозор мегӯяд 250 260 ҳазор суман, 235 ҳазор. Мошинча вагон ҳамаи чиз дора, бекам буд я 4 баллони нав, ина диско қати 4 веди ай бад. Номеро акара мемонам, занг мезанем барои шуморо бештар маълум метавад. 918 хоб 08 06 чанд буд? 06 08 14 06 08 918 14 06 08. Марҳамат Camry 5 бародарҷоно, солаш 2015. Объёми мотораш 2.5 гибридай, японка, японка, ҳуҷҷат, тонировка ҳамаи чиз дора. Хоб, гибрид, расходшам камай, оз як шӯй ба навор мегирем мошинчара. Касоида маъқул мешавад, номеро ака ҳастай, занг бизанем, мо маълумоти бештарам метаҳам барои шуморо. Бе камбудияи наружни ягон кор надорад, задни камера. Так, 4 та баллони нав, диско қати. Ина ҷони келин будай дастош қати. Мошинчаи хушрӯ. Так, ина салонош. Салон сиё, сидельнико латагӣ будааст. Агар пешам бинеш. 175 ҳазор сомонӣ нархаш. Номеро ака 901 20 25 01. Агар истамбинем. Марҳамат бародарҷон, ин як тайга RAV4 дига, солаш 2018 солай. Объёми мотораш 2.5 гибрид. 230 ҳазор сомонӣ нархшай. Ози ҳамаҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунем мошинчара. 4 баллони нав. Свечам свети зурай, без ключавой. Ин без ключавой ҳамаша. Ина ина буд киса. Так. Салон сиё будааст, Нико лифт. Так, ҷудо найсонаги. Ин айнаҷа вин-код че бародарҷон. Ина вин-коди мошин. Барои проверка кардан 81907 некиҷа мил гуфтагиам, масалан че пробегаш. Так. Автомат, монитори родной, кожаный салон. Ана. Ало кам дора. Мошинча хеле бекам будиян. 4 ВД. Ана. Агар хафам бинед. Ин тарафам бинед. Чой шӯй баданам ё. Ҷои буксировкаш будааст барои кашидан. Нархаш 230 000 сомонӣ. Номеро кара мемонам. Касоида ки маъқул мешавад, метавонед занг бизанем, бо барои шуморо маълумоти бештар метавон. 901 20 25 01 номерои соҳиби мошин. Америка объёми 1.8 қатъияй. Хоб тонировка, утилизация, анауш тонировка дошта, ҳамашон яксола ҳай. Мошинчо бекамудӣ. Ена, хоҳишмандои Карола ин барои шумо бародарҷонон. Ягон камбудӣ наружни, внутри ягон проблема надорад. 4 баллон ав диско қатъи. Объём 1.8 бензини холия. Инҷа винкоча ин агар буфатон барои проверка кардан. Салон шаг мегирем, салон шаг мегирем, салон сиёҳ, дарои электропакет, хоб мултирул, монитори калон Android задагия. Пробегш 81 000 пробег дошта. Салон бибинед чӣ хела. Хоб люкам дора, кондиционер, печка ҳамаш қоида кор мекунад, полик молик, сидельникош латаги даст. Ина. Ин агар хафа бинед. Ин ай тараф ҳамине. Салафан задай мошинчай бекамудия. Я номерш мегирем тамом. Каролои се мошинои хеле хадавии Каролау Кемри хоҳишмандош бисёранд. Номерои акара мемонам бародарҷоно, занг мезанем, маълумоти бештарро барои шумо метаҳад. 931 33 06 62. Марамат ин як таига Карола дига, ишам Карола се бародарҷон, соли 2013 сол, объёмаш 1.8. Хоб як сол уҷат, тонировка, утилизация ҳамаш ҳаст бародарҷоно. 4 баллон диско қатъи свеча бинед. Свети сафед бекамбудия. Ина салонш бародарҷоно. Барои электро салон бинед, коробкаш автомат, мултирул, монитори родноишай. Пробегиш 200 000. Ин агар хафон бинед. Кадомеш ки маъқул мешавад бародарҷоно, занг мезанем. Ака барои шумо бештар маълум. Харидори конкрет набошед, иншоалло ки муомилаи нағз мешавад. Чой бекам буди. Шам Америка. Хоб 931 33 06 62. Марамат Хундай Санта-Фе бародарҷоно, соли 2015 солай. Объёми мотораш 2 дизел, оз як ҳама ҷо шахшу манавор мегирем, тамошо кунем, ки моторша мегирем. Аз тамошка шидаги, утил путил ҳама чиз дора. Ина мотораш. Хоб 4 баллон ина. Бескулчавӣ дора, дастони келни. Ина. Кожни салон. Хоб ҳама навш қоидавӣ кор мекунад бародарҷоно. қафоам бинем. Хоб, 165 000. Харидори конкрет набоша, муомилаи нағз дорам. Номеро акара мемонам, метавонед занг бизанед. Хай бо маълумоти бештара барои шуморо метавон. Касое ки Сантафе дар кора, ин барои шумо. Хоб, старт-стоп да ин тараф сидельнико лифт. Номеро акара мемонам, метавонед занг бизанед. Хоб, 717 30 84 84 номерои соҳибаш. Марамат Hyundai Sonata 2012 сола бародарҷоно, корейский вариант. Озам аҷо шахшу банавор мегим, тамошо ки як сола ҳуҷҷат тонировка дора. Утилизатсия ина 4 баллони нав, диска калон, объем моторш 2 донс. Бензини холӣ. Нархи арзон хат 105 000 сомонӣ. Тамошо кунед, касое дар мақбул мешавад, номрака ҳаст. Ина саломаш. Хоб, кожаный салон, старт-стоп, панорама. Ҳама наврӯзш кор мекунад қоидаи. Як хафон тамошош кунед. Асои саната дар кора, ин барои шумо бародарҷон. Хоб, 88 41 388 номерои соҳиби мошина бародарҷон. Чанд гуфте сай сервира? 110 000. Соло чандай? 2008 2009 патон. Хоб, объем чанд дай? 2.4. 2.4. Лук пук ҳама чиз. Ина. Ина салон шагмин бародарҷон. Салон сиёҳ, селико лифт. Хоб, ҳамаш қоидави мошин. Ча бекам будия. Ина багаж шармин чихе калони хушрӯ будааст. Тада запаска дамкрада. Сол ҳамаш ҳамин дошта буда. 88 41 388. Ям корейский варианте. Занг мезанед, яка барои шуморо маълумоти бештар метан. Хай буйнахтунед мошинчара. Я Аванти ҳам айхтай? Аванти. Аванти? Аванти апарта мешавад 97 000 мешавад. 97 000. 2014 солина. Вагон айшам бародарҷон. Свети сафед. Ина салон. Касоида ки Аванти дар кора, намеям барои шумо. Патроникои қафош кор мекунад. Хоб, ҷиддиям. Шам корейский вариант. Нагаи тараф ҳаминем. 88 41 388 номер соҳибаш 30 40 22 67. Хоб, кадомиш ки маъқул мешавад, занг мезанем бародарҷону, маълумоти бештарро барои шумо метаҳам. Хай набохтунед мошинчаро. Марамат хоҳишмандои BMW, мухлисои BMW. Ина X5 нав 2017 солай бародарҷоно. Объёми мотораш 3 дизелай. Мошинча бекам будияй. Корейский вариант. Ина бесключевой доступ. Салон шабин, салон шамзури бабай. Сиденье ду тараф лифт. Хоб. Охлаждение, массаж. Так, автопилот. Ана, салонаш. Потолок панорама абдас. Агар хафон тамошош кунем. 390 000 сомон нархш. Ина як тайга X5 дига бародарҷоно, солаш 2015 солай вагон, корейский вариант, объем мотор 3 дизел. Камераи 360 градуса, парктроникои пеш. Так. 4 диска баллон нав. Ана. Салонаш беҳад хушрӯй бардай моян. Шоколадный будааст, торик таракш. Хоб, се режим дора, спорт дора, комфорт дора, эко дора. Марамат ин Айон S Plus бародарҷон, солаш 2024 ай. Запас хош чанд буда? 510 километр мегардӣ. Камераи 360 градуса доранд. Ана утилизатсияш дора бародарҷоно. Нархш 170 000 сомони ай. Свеч ҳамин обычный свет ай. Хоб. Боз як салон шад мегирам, агар дарош шӯй боша. Дарош маҳкам ай ё? Оя дарош шавӣ ки? Ена. Салонаш бародарҷоно, салони хайки ена бекам буди мошинчо. Маш. Хоб, скамейкаи спортивный дорам бародарҷоно. Хоб, инам коробкашон хеле аниёра. Жости бигем. Оз ин заряд 37% дора, 186 километр бояд бигардим. Мисол, оз дар 37-та. Погиз агар заряд амоненш ана 510. Хай буҷа режим дора мисол ҳар. Хоб, ин агар хафон бинеш. 170 000 сомонӣ китайский электромобил Айон S Plus. 7741 номерои соҳиб шуд бародарҷон. Бо ҳам якка дора. Иш эси холӣ шай бародарҷоно. Иш 160 000. Нагай тараф ҳам бинем. Ма. Ишам. Иша барои шабки ки иша. Хуб, свети фар мекунад, ина. Пансад дар гуфта гайрам ша. Гаша. Кожа будаст байношон Аликантара. Хоб, дига бу нишон мета чанд қадар мегардӣ. Хоб, эко, нормал, спорт режим доранд. Хоб, ин агар хафон бинеш. Кадомиш ки маъқул мешавад бародарҷон, номраи акара мемонам, занг бизанед, маълумоти бештарам мегирад. Харидори конкрет набошен, иншоалло ки бо ҳамаш муомилаи нағз дора. 7741 номерои соҳиби мошина бародарҷон. Ина дута электромобил. Марамат BMW X5 бародарҷоно, солаш 2015 ҳай. М пакет ча, як шуча мошина ба навор мегирем, тамошо кунем, беҳад зури бадай. Америка объем моторш 3 дизелай, 8-9 литр расход дора. Хоб, ҳуҷҷат тонировка утилизация ҳаст. Лабавои пеш антиблик. Так, тамошо кунед. Уя ин дарош. Хоб, 4 баллони на. На камерои задни перени. О, ҳуй дастараш. Ина салонаш бародарҷонам. Хоб, сидени колифт, чехолои байнак загиян. Ҳама наврота дора. Спорт, комфорт. Ина. Хуб, потолокшам панорама будааст. Шинча хеле бекам будия. Ин ягай тарафам бинем. Камерои пеш, қафо, бакавоюш ҳамаш дора. Нархш бародарҷону 350 000 сомонӣ. Харидори конкрет набоша, муомилаи нағз дора, номра кара мемонам, касоида маъқул мешавад, занг мезанед, хай бо меин мошинчаро ай пеш мебинед. Маъқултон шавад, иншолло ки бо савдо мешавад. Ду гулиштираи спортивни. Қафа мебинед. Хоб, 7 7 41 номерои соҳиби мошина. Марамат кена BMW F10 бародарҷону солаш 2015 солай. Объёми моторуш 2 дизелай. Хоб, расход чам камай. М пакет. Нархиш 200 000 сомонӣ. Ҳозир ҳам анҷо шахшу ба нав мегим, тамошо ке мошинчара. Бе камбудиай. Салон шагне. Хоб, без ключавой. Погиза салон сиё. Ҳама наврота дора. Сидельнико, лифт, кожни салон, хоб, люк. Я 200 000. Хафа мебинеш. Шинча девонаи бада. Касоида ки BMW дар кор, ин барои шумо бародарҷонам. Харидори конкрет набошед, номра кара мемонам, занг занед. Патроникои пеш хафо. Ина багажаш. Чӣ багажи калони шумо. Боз номра кара мемонам. Карайский. Карайский вариант. 92 899 33 23. Номери соҳиби мошин. Марамат ина Toyota Fielder бародарҷонум, солаш 2014 гибрид чай. Ё ози гарани химона бисёр шидагиян. Иш беҳуҷҷат ҳай бародарҷону, иш ҳуҷҷат дора. Хоб, тамошо кунед, ози ҳам аҷо шахшу ба навор мегирам, 4 баллони нав. Ана салон сиё. Дастош никелия. Хоб, мониторушам роднои, коробка автомат, мультирулдор, ҷош кармона ки ламинат загевад фирм. Кожни салон. Кондиционер ҳама навод қоидави кор мекунад. Гибридай. Расход чон 5-6 литр расход дорад. Ага, пешам инаш. Инҷа ваша без ключа бошад. Ага, тараф ҳаминаш бародарҷонам. 110 000 сомонӣ бародарҷону нархаш. Номери ака 918 14 06 08.